салом алейкум мардум. Мошинчара дидем, мошинчара. Биё дурунша нишонта я бор. ин мошинча иншааллоҳ ки хизмат мекунад барои мардуми тоҷик. Кадом нафарое ки оилавӣ омаданин, оилавӣ маконҳои муқаддас омадагин, дар ин сайте ки дар ин инҷа мебурод, дар ҳамин сайт хабар мекунен, занг мезанен, мошин аренда метиҳа, мошин тоҷики худ монай, мошин аренда метиҳа. ҳоли ин ям мошин шаволи бо дига видеои мошиношам буромадан мегирад. ини ми гуна мошиное ки одамои ҳафодама иҷа пеш биёр дурунша я бор нишонте. Мошинои ҳафодамаи оилавӣ метонен ки ини ми чанд рӯзе ки дар Макка мегарден, мисол мошина занг мезанен, нархи наво мекунен, қатиш нархи навоша мефаҳмен, мегирен, оилавӣ мегарден мошин қатӣ. Мошин дар ҳолати бениҳоят хубай. соли мошин чандай? соли мошин 2021 ай, 2021 ҳафодама. ҳозир ям мошин шай. Ҳамин бародар я 4-5 та мошин дора ки мисол аренда додагай дар ҳар ами шаҳри Макка, дар ҳар гурӯҳҳои ҳами ҳоҷиё меварагиё да аренда додагай мошиноша. Кадом нафаратон ки мошин лозим бошад, ин ҳаят тревел да менависен, мебиёин да гаварица мекунен, мошина мегирен, мегарден оилавӣ то рӯзи рафтантона. Бо рӯзи рафтантон мебиёин ҳисоб мекунен, расчёт мекунен, мезанен, мерен. Алло нигаҳбонтон.